Ассалому алайкум мухлисои канали Савдутиҷи ҳама каса бардуру чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настроенотон созай гӯш кинен ки дар ин навор чи ҳастай бардуру дар ин навор хонаҳои арзон мада бисёр оӣ кардаган не ки ман як тави қызиқша гап мезанам бо диққат гӯш кинен як хонаи заминияки ҳастай бардуру ремонташ 100% мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ нархша 70 000 сомон мега замини холӣ ҳастай бардуру нархиш 20 000 сомон духонага квартира ҳастай бардуру нархиш 70 000 сомон. Дӯстони азиз, ин видео зури бад омадагиай да, ай кинои туркӣ да бовар ки зур омадагиай. Видеоро то хушад тамошо кунед, хулоса беҳтаринай. Аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯш дорем бартарҷоно, метавонед ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед, мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Я дона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. Рафтем ака. пешаи навора сар кардан як фирмаро тавсия метем. Кор фақат барои занҳо. Фарқш нест мо дар Тоҷикистон бошем ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон сетка пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигиред. Ина номерои телефонаш. Як гапашкай. Дар WhatsApp бинависен чӣ хели корай, чанд қолик дорад, чӣ хелиай, ҳамашаш мода мефаҳмона. Бовар ки кори созае. Ҳамин тариқи телефон пул худаш омадан мегирифтае. Номерои телефонаш аст, фақат апашко, модаро, хоҳаро шумо нависен. Илтимос бардоро шумо нанависен ки мо гап мешнавем ба. номерои телефонаш аст, апашко шумо фақат бинависен, тарзи кораш мода бепул мефаҳмона чӣ хелиай. дӯстони азизам, ака навора сар мекунем, бо диққат хишвакак мара гӯш кунен. 1 миллион дабардуру хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи фабрика Истиқлол ду гуфтагиай. 4 сотиқ заминда 4 дар хонаи хушрӯкардагӣ, кайлдор, кухни, баня, ҳоҷатхона дуру нӯштаай. Ремонтш бардуру ана миёна будай, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, дарвозаи хушрӯ часпондагӣ, қариби хонада мактаб, садиқ, масҷид ҳастай. Нарша бардуру 340 000 сомон мега. савдо мешава. Агар духонага дар шаҳри Душанбе боша, алиш мекуна бардуру 2 миллион 14 000 рубл мешидай. дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи фабрика Истиқлол Д. Касе бардуру аз ноҳияи Рӯдакиен занг бизанен, хонаи хушрӯра бихарем бешухӣ. 340 000 сомонш мега. Агар духонага квартира дар шаҳри Душанбе боша, алиш мекуна 2 миллион 14 000 рубл мешидай. бовар ки одами сумдор дав қана мешава. арзон айне ки номерои телефонаш аст, номерои поёнгиш имо дора, номерои бологиш, номерои Тоҷикистон ай, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардуру мегзарем бо баддиюм эълони имрӯза бо диққат гӯш кунен. Хонаи фурӯшӣ бардуру қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. бачаҳои Ёвон ҳастен амҷа. Ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Ҳасан Ҳусейн, ана деҳаи Чайлама, нуми пешинаш Дача мегуфтиянш. дӯстони азиз, ба района Сесимара ҳай, ҳамин таксида Сесим бите ба района ба Кансанер мебарата. 15 сотиқ заминда 4 дар хона қати калдориш кардагӣ, ремонтиш коробка пул боша мегири, як ремонтиш мекунӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. о светиш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100%, се тарафи хона маҳкамай. нарша бардуру ва хоҳарои азиз 150 000 сомон мега. ина бовар ки сум мешид ҳозир мехаридимаш. 150 000 бардуру мега, бо муомила мешидай 891 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед. бардури азиз, оли дар ин видео квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай. бароям бо диққат то охириша гӯш кунед. дӯстони азиз, хонаи дестен заминаи қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав, дараи Қаратоқ, қишлоқи пушти миёнада будай. 12 сотиқ заминда дид дар хонаи хушрӯкардагӣ, веран, долон дора. ремонтш миёнае бардуру мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, ошхона, баня, тандирхона, оғил, ҳоҷатхона дора. лави дарёда сирфаам дора бардуру. сирфаам ҳастай мега барои истироҳат кардан. ин сурате десем бардуру я 3-4 моҳ пешакия ҳозир хонара бибовар камқа хушрӯяй ки нарша бардуру ва хоҳарои азиз 300 000 сомон мега. 300 000 сомон мега. касе харидор бошен, савдо мешава. 1 миллион 798 000 рубл мешидай. харидоро занг бизанед, номерои телефонаш имо WhatsApp дора.
бародарои дили ҷон ана ки мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азиз, бачаҳои шаҳри Кӯлоб, квартира наковен, ина квартираи арзон, бо диққат гӯш кунен. Квартираи афши бардаро қарор дорад дар сентри шаҳри Кӯлоб, пеши магазини Баҳор, рӯ парои парки Кӯлоб дай бардаро, ҷои зур дане ки дом бардаро 9 этаҷаи. И квартира десен ду комната дар 5 этаж қарор дорад, 67 квадратни метрай. Ремонтш бардаро люксай, ремонти замонавӣ, ҳамин пула битева бидро зиндагӣ ка. О светш ҳастай, ҳуҷҷат дора. дӯстони азиз, ҳамаш тайёрай, чизи чораш қатӣ. ҳамин мехаривы медрои зиндагӣ мекунӣ. Подключай да. Нарша бардаро ва хори азиз 340,000 сомон мега. нархи зурнеки ду комната дар сентри шаҳри Кӯлоб 340,000 сомон бардаро мегава. Касе харидори аниқ бошен бо савдо мешава. 1,192,000 рубл мешидай. бувар ки нархи зур. ина номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардоаҷонози видео шароӣ кардагие ки мисол шумо ҳама ҷои хонара хушрак бибиненда. чӣ хеле ремонт кардагие, ремонташ люксай, ремонти замонавиай бардаро. ана чизи чораш қатияй тайёр да мақсад. хонаи тапа тайёр, квартираи тайёр дар сентри шаҳри Кӯлоб, пеши ҳами магазини Баҳор да будай, рӯ парои парки Кӯлобай. касе ки бардаро ай Кӯлобен фаҳмиден ки ма гиҷоша гуфтесам. дӯстони азизам, монда набошен, мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо як хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Қаҳоров 558. 4 сотиқ заминда 4 дархона қатъи кайлдораш кардагияй, баня ҳоҷатхона дурунашдай. Бо ду дархонаи аднаскадни ҳам дора бардаро, ишам баня ҳоҷатхона дора. хонаҳо ремонт кардагияй, овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагияй. берни хонада кухни, кладовка, аловхона дора. нарша бардаро ва хори азиз $95,000 мега. $95,000. ана урусиву сомониш дар бар экран навистагиам. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. касе ки бардорои шаҳри Душанбе квартираи арзон кофтеса бошен, ина квартираи арзона тавсиятон метавам. бо диққат гӯш кунен. квартираи афши бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гранзавод, поёни Корвон. ду хонага дар 5 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, ҳуҷҷатош 100%, ову светаш пастаяни ҳастай. ремонти хона 85% бардоро кардагиян. баня ҳоҷатхонаш аделнияй, ҳамаш тайёрай, фақат ҳамин медрои зиндагӣ мекунӣ. нарша бардаро ва хоҳарои азиз 220,000 сомон мега. ина бардаро ду хонага 220,000 сомон дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Гранзавод, поёни Корвон. 1,283,000 рубл мешидай, 220,000 сомон. бовар кай да нархи арзон дига намеёвӣ. номерои Тоҷикистонаш, номерои Россияшда WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. бардорои азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як замин астай 20,000 сомон. ина бардорои азиз, дурӯғгӯира ма шу мебинам. ма ҳамин чизе аст конкретни ростша мегӯм. дӯстони азиз, замина десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, 6 сотиқ заминай, яхе стрӯйматериалш овардагия соҳиби замина ки замини фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, ҷамоати Вайсов. замини назди ҳавлигия мега, ана иборат аз 6 сотиқай, фундаментош рехтагӣ. нарша бардоро ва хоҳарои азиз 20,000 сомон мега. 20,000 сомон. бовар ки пул мешидози мехаридамш, як хонаи деэтажа мекардам да. 116,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен.
дӯстони азизам мегзарем ба як квартираи арзони дига. дӯстони азиз бо диққат гӯш кунед. Квартираи дастем бар дуру қарор дорад дар шаҳри Исфара. Духонага дар 10 этаж қарор дорад 50 квадратни метрай. Домои пешина айне ки квартирара нав ремонт кардагӣ бидианд. Соҳиби квартира бар дуру бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки дукомнатаи фурӯшӣ ана нависагие дар Исфара шаҳраки Нурафшон. ремонташ навай мега нарша бар дуру ва хоҳарои азиз 70,000 сомон мега. духонага дар шаҳри Исфара 70,000 сомон таргават мекадай 408,000 рубл мешава. номерои телефонаш аст, занг занед. бардорои азизам мегзарем ба хонаи навбатӣ. хонаи дастиам бардоро заминяе қарор дорад дар ноҳияи Дангара 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонао ремонт кардагиай 8 сотиқ замин дорум 3 дар хона дорум мега кайлдор бания даруниай. адрес ноҳияи Дангара минтақаи Озодӣ Кайнама нависаги бардуру. нархша 70,000 сомон мега. арзон алиш мекадай 408,000 рубл мешидай. хонаи таппа тайёр бовар ки. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. хонаи арзон аз ноҳияи Дангара, касе ки бардуру пул дорен, касе ки ҳами тарафоен бихарен бишухӣ. ай хона ҳеҷ вақт залал намебинӣ. дӯстони азизам яда комментария фасона мехонем, баъд хайрихиш мекунем. акай Аҳмадшо нависае ки гил дар болои треза пашмои гӯшод биреза. дидане чӣ мега? гил дар болои треза пашмои гӯшод биреза. агар хонара арзон накунӣ қоша меҷад биреза. иштиягайне ки мехонем дигаша. аюб ғафуров нависае ки реклама када механдӣ, подписчикота месанҷӣ. сари паваротай биги дега мега. ина бардуру ана акам хеле комментария фасон бинависен. ман дар видеои оянда мехонам комментарияи хушутона агар ништияк боша, агар мехондам ки худам бихандам, дар видеои оянда я рекламаи созиш мекунем. дам хеле комментарияи фасон бинависен. касе ки бардуру комментария агар нанависен, бинависен ки ака беҳтарин видео ягон лайк кабиҷқину, ягон чи дастгирӣ кунен да. дӯстони азиз, анаи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, касе ки то охири видеоро тамошо кард, я дона лайкира биҷқинен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен ва бардуру агар то охири видеоро тамошо карда бошен, дар комментария рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардуру гапаи сӯси бисёр намекунен. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хайр бардар ҷоноб.